салом дӯстони гиромӣ, ман маҳбура киромова ҳастам. дарси сеюмро ба мавзӯи сохтори хабар ихтисос додаем. албатта дар ёдатон ҳаст дар дарси аввал ки дар бораи журналистикаи иттилоотӣ ва жанрҳои он ҳарф мезадем, шумо андаке дар бораи сохтори хабар ҳам маъумот гирифта будед. Имрӯз ҳамин мавзӯъ пурратар мегардад. биёед аввал ба хотир меорем ки мафҳуми журналистикаи иттилоотӣ чист ва кадом жанрҳоро дар бар мегирад. гуфта будем ки дар журналистикаи иттилоотӣ вазифаи рӯзноманигор ба мардум бидуни таҳлилу баррасӣ расонидани хабар аст. дар ин маврид фаврият нақши хеле муҳим дорад. аз ин рӯ хабарнигор ҳангоми таҳияи матлаб аз таҳлили воқеа даст мекашад ва ба рӯйдод бечуну чаро рӯшанӣ меандозад. ёдовар мешавам ки жанрҳои маъмули журналистикаи иттилоотӣ инҳоанд: хабари кӯтоҳ ва ё васеъ, репортаж, хроника, мусоҳибаи кӯтоҳ, ҳисобот, блиц-апрос ва саволу ҷавоб. ва аксари онҳо сохтори ягона доранд: аз сарлавҳа, лид, чанд сархат шарҳ, ки онро дар забони русӣ цела новости мегӯянд, ва бэкграунд иборатанд. бояд гуфт сарлавҳа ё унвон муҳимтарин қисмати матлаби журналистӣ ба ҳисоб меравад. агар он ба талаботи оддитарини сарлавҳасозӣ ҷавобгӯ набошад, шумо хонандаи зиёд пайдо намекунед. таҷриба нишон медиҳад ки ба матлаб таваҷҷӯҳ кардан ё накардани хонанда 90% ба сарлавҳа вобаста аст. пас биёед ба талаботи оддитарин ошно мешавем. сарлавҳа бояд соддаву фаҳмо бошад, яъне идеяи асосии матлабро инъикос кунад, мухолифи муҳтавои мавод набошад, муҷаз, дақиқ ва содда сохта шуда бошад, ҳатман ҷолиб бошад. дар кишварҳои дигар сарлавҳаро аз рӯи такт тест баҳо медиҳанд. такт шакли кӯтоҳшудаи чанд вожа аст: taste яъне салис, attractiveness яъне ҷолиб, clarity яъне возеҳ ва truth яъне дақиқ. унвонҳои мазкур масалан ба такт тест тамоман ҷавобгӯ нестанд. ин аст ки ҳамагӣ 50 хонанда пайдо карданду халос. ба ҷуз ин муҳим аст ки сарлавҳа кӯтоҳу муъҷаз бошад. дар сомонаи иттилоотии спутник тоҷикистон масалан аз мо ҳамеша талаб мекарданд ки сарлавҳаҳоямон аз 70 аломат яъне символ зиёд набошанд. дар мисолҳои овардашуда тавре мебинед ин қоида ҳам тамоман риоя нашудааст. дар интиҳои ин бахш ба таври мисол унвонҳои матолиберо меорам ки ба талабот мутобиқанд. онҳо кӯтоҳ, дақиқ ва ҷолиби таваҷҷӯҳанд ва ба саволҳои чӣ, кай, дар куҷо ҷавоб медиҳанд ки ба ин нуқтаи муҳим ҳам бояд аҳамият дод. агар сарлавҳаи матлаби шумо воқеан дуруст сохта шавад, системаҳои ҷустуҷӯӣ аз қабили Google ва Яндекс ҳам маҳз онро дар хати аввал ба хонандаҳо пешниҳод мекунанд. дар хабарсозӣ дуруст интихоб кардани лид шарти дуюм буда хеле муҳим ҳам ҳаст. бояд гуфт лид аз унвони матлаб танҳо аз рӯи ҳаҷм фарқ мекунад, яъне он аз 2-3 ҷумла иборат буда ҳамон идеяи аслиеро ки дар сарлавҳа қаблан зикр кардед каме васеътар инъикос мекунад. агар сарлавҳа ба саволҳои чӣ, кай, дар куҷо ҷавоб диҳад, пас лид ба пурсишҳои чӣ, кай, дар куҷо, чӣ гуна ва барои чӣ посух мегӯяд. шаклҳои лид албатта вобаста ба навъҳои журналистика гуногун мешаванд, аммо дар жанрҳои иттилоотӣ онҳо танҳо ҳамин як қолабро доранд ки ҳоло зикраш рафт. хуб, дар интиҳо дар бораи бэкграунд суҳбат мекунем ки бе он матлаби иттилоотӣ нокомил ҳисоб меёбад. вазифаи асосии бэкграунд ёдоварӣ аз таърихи воқеа аст. яъне агар шумо дар бораи маросими савганди президентӣ ва ваъдаҳои раис ҷумҳур матлаб омода кунед, пас дар бэкграунд ҳатман бояд аз натиҷаҳои интихоботи президентӣ ёдовар шавед. масалан дар матлаби мазкур ки ба вазъи тоҷикистониёни дар қазоқистон банд монда бахшида шудааст, муаллиф дар ҳаҷми 3 сархат
бэкграунд пешниҳод мекунад ва ёдовар мешавад ки ӯзбекистону қазоқистон моҳи марти соли ҷорӣ бо шурӯи пандемияи коронавирус марзҳои худро баста буданд. баъдан илова мекунад ки дар 5 моҳи охир беш аз 2000 нафар шаҳрвандони тоҷикистон, қазоқистон ва қирғизистон ки дар кишварҳои ҳамсоя бар асари пандемияву баста шудани роҳҳо банд монда буданд, бо мусоидати созмони ҷаҳонии муҳоҷират ва дар натиҷаи музокироту машварати кишварҳои минтақа ба ватанҳои худ баргаштанд. инак мавзӯи мо ба охир расид. умедворам бароятон дарси имрӯза муфид буд. мувофиқи нақша, пас аз ҳар як дарс шумо имкон доред дар чати алоҳидае ки махсус бароятон омода мешавад, доир ба мавзӯъ суолҳои худро фиристед. кӯшиш мекунам дар давоми 1 соат бо шумо дар тамос бошам ва ба пурсишҳоятон посух гӯям.